Бардорам ада салом алейкум, ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва хуш омадем ба канали SM Шарипов. خلاصه وقتی که روزی شوهرش نبود به خانه این زن رفتم و با او زنا کردم. در حال زنا بودم که در خانه‌اش تق تق شد. زن زود لباسهایش را پوشید و دم در رفت و در را گشود و دید که شوهرش آمده است. давоми ин ва дигар қиссаҳои исломию насиҳатомезро шумо танҳо дар канали Наҷот ТВ метавонед тамошо кунед. Бародаро ссилкаи канал дар подсказка ва дар описанияи видео ҳастай. ҳатман бидурен, тамошо кунед, обуна шавен ва ба худтон аи видео як фоидае бигирен. آیا در حمام یا اینکه بانیا با زن خود خانه‌داری کردن درست است یا نه؟ ҷавоб мешавад бародаро дар саволҳои шумо ки дар видеои пешина нависондагӣ буден. оиди блогерӣ марҳамат бародаро ҷавобо. дар ҷанговаро бозингаро агар ба ғайр аз мухлисӣ кардан бо ту бихоҳӣ ки сумам кор кунӣ, ба ин кор фақат ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардаге ба ту ёрдам мерасонад. бигза ба ссилка регистратсия кӣ ва сум кор кун. Дима ТВ акай Муҳаммад гӯш кунед, ман ҳар хел видео дар канала мепартом, подписчик қариб 300 шидай. метавонам ки подписчик ҷамъ кунам, ба монетизатсияма гирён кунам, ҷавоб тиен накаҷон важнияй. ана мисловай ҳар хел видеом дар канала мепартом гуфтагитай ку ҳар хел видео ҳар ҷо гирифта партой наметавонӣ. ҳар хел видеоро агар худат снимат кунӣ, ҳо Закир акай Муҳаммад чӣ хел карта добавить кунем? Амира ёд нагирифтам. раҳмат барои советҳои пешина. ман ссилка мемонам барои карта добавить кардан дар поёни видео. салом ака, канали ма 3 бор шидай заявка рӯй мекунам, қабул накардам. видеои ҳар хела буд, ҳамаша удалит кардам. авторский право дошт видео, не ки заявкаро қабул мекунанд ё не, бародар мефаҳмонди. 3 бор кади видеои кӯҳна дошт, ро қабул накардан, тра скорее всего бояд отключат карда бошанд барои ҳисоби видеои кӯҳна. баъд номи канала Таҷлиён, ай номи канала уже дидан сар шида, ба фикрам ки видео там накохи хели. Таҷлиён канал дар YouTube ҳаст. ай номи канал уже диздира сар накард. вақте ки видеои худат набуд, чӣ ба бод 3 бор думбадум заявка рӯй кардӣ. якумиша диди ки накардан, димишта накардан. видеои хита мекардӣ бояд. видеои авторский мекардӣ. Сомон да азорум салом алейкум ака, сози хуба саломатиё раҳмат ака, канал ма барои чӣ монетизатсияш гирён нашидист? ҳама видеош ай хидмат. ҷавобша интизорум. ҳама видеош ай хидат боша, чӣ ба гирён нашидист? ждат мекунӣ брат. ида ягон роҳи дига надорад. фақат ждатш мекунӣ. ва я видеои дига мешава, вали баъд барои абзор ва ма давҷа конкретни мисолам одамое ки ссилка канала мондан гуфтан абзор кунем, ма медурам мебинем ба каналотона абзор мекунам. унҷа савол ҷавоб намеша, фақат абзор мешавад. Оварахона салом ака, як совете ки дар бораи чӣ видео кунем ки подписчик ҷамъ кунем? якум совет ҳамине ки ту видеоро кун ки мавзӯъро кун ки худат буфаҳмида ҳамон мавзӯъ ягон чӣ. баи чиз ту хаста намешай, чизро монда намекунад. бад дуюм совете ки YouTube-а следит кун. ина гапа ман мегумоне ки ман худам ин корро намекунам, барои чӣ ки ман ҳамун видеоро мекунам ки мада маъқулай, мада фарқ надорад ки ӯ чӣ хеле мегзара намегзара. агар ту сир кунӣ барои тамошобини, барои подписчик, ту мисол YouTube-а нигоҳ мекунӣ. дар YouTube имрӯзо чи ай? ин ҳастай ку мисол пранк, зинову, фоҳишаву чизои намихели чизои мусор мегзара дар YouTube. мисол чизои не бемаъне мегзара дар YouTube. YouTube баъд бор тамошо кун, чӣ хеле видео просмотрҳои бисёр гирифтагия. бале видеои хуб мегзара, мисол видеои хуб аудиторияи худша дора, аудиторияи ӯ камай. як ябора мисол видеои хуб, видеои ба маъне як ябора 100 ҳазор просмотр намегира. фарқ надорад чӣ намуди набошад. видеое ки просмотр мегира, ё ки ягон видеои бемаъния, ё ки ягон видеое ки гӯё типа ба маъния шайтонияда. YouTube-а анализ мекунӣ, ям YouTube-а медаро, YouTube-и тоҷикӣ нигоҳ мекунӣ кадом видео чӣ хел просмотр гирифтаст, ранги ҳам видео мекунӣ мера. кайф 01 салом ака, алейкум салом. а Instagram сум кор карда мешава? а Instagram сум кор карда мешава. Instagram дам реклама аст, Instagram дам ту дам муроҷиат мекунанд дига каналҳо, дига компаниҳо ки рекламашон кунӣ, рекламаҳошон дар историят мемонӣ, дар сторисд мемонӣ, гап мезанӣ. интервюи Усмонро тамошо кунед, дар як канал буромадагӣ буд. ина Усмон дар Instagram кор мекунад. ҳамҷо гуфтагӣ ҳатто то чанд сума кор мекунад, чӣ хел кор мекунад. акай Муҳаммад, чӣ хел кунем Adin Expert спонсорӣ кунад канала? канали Калона Adin Expert спонсорӣ мекунад. оз канал чанд подписчик дорад? 6 подписчик. ҳамира гуфтиса бошӣ. ҳамон канали соз дошта бошӣ мекунад 15 000 ақаллан усу. ака номери имота дар видеот гап зан. ман номери имову телефону WhatsApp надорам. дорам Telegram, почта, Instagram, контакти, ҳамхел чизо дорам. дар описанияи видео аст. Taj Rus Eng Video. салом алейкум ака. алейкум салом ака, ман каналамда ҳама намуди видео мемонам. ай хидмам ҳастай. это уже плохо. фақат ай хита монохи. ай дига касам ҳаст, не ки ман монтаж мекунам, музикаша дига мекунам, текст
добавить мекунам, значок каналам мемонам, хай туда-сюда чихел мешава ҳамин. Дигоҳошо ударед ки фақат айхтам. Бояд чи дига ака. Каналама дро страницаи о канале бинен, канали ма дро страницаи о канале бинен, поёнда ҳар хел ссилка мондагиим. Меҷиқи автоматически профил ёки канал боша медрояд. Не ки канали хита дидим намондай. Барои чи ҷавоб тиҳед. Ту канали хита дромадаи ҳар хел ссилкаҳои мондаи ки дата дар корай мехоҳӣ ки ягон дам будрои о канал амуҷора бина бигзара. Ман намондам хай мада дар кор нести чиз. Садои Ирфон саволи муҳим. Агар дар давоми 12 моҳ монетизатсията успеҳ накардем, дигар пайваст карда илоҷ нест. Ки мегӯяд дар давоми 12 моҳ? Фарқ надорад, ту метавонӣ 5 сол бе монетизатсия бигарди, ба монетизатсия падават кунӣ. Хай метавонӣ падават кунӣ. Абу Муслим 60000 подписчик ҷоро монетизатсия гирён нашида. Ай киҷо кира биёем реклама кунем. Рекламаи прямой мекунӣ. Граница ва намо дигар чизоро. Саид влог. Салом ака, ма да фаҳмонем барои чи каналое ки дар Тоҷикистон мекушоем монетизатсияш невозможно ай. Не ки ай Россия возможно ай. Ва илоҷ ҳаст ки невозможно возможно кунем. Ҳамин хеле Тоҷикистон дохил намешад дар гурӯҳи ҳамон чизое ки ман зирват мекунам. Не ки як ду одаме ки дар Тоҷикистон ҳаст, ман мешиносамшон чихел карда. Мега ҳамаи видео дагар дар ҳолате ки авторские падават мекунӣ, мега як бор намеоя, ду бор намеоя, се бор. То есть баъд сеюм борода батра меган ки сурати хита хати паспортат бигир рои ки соҳиби канала. Баъд паспорта дар барат ҳамхел сурат мегири, рои мекунишон, баъд код подад мия ба мешава. Салом алек акаҷон, як савол. Чӣ тавр дар комментария ссилка монум? Ссилкара скопировать мекунӣ, дар комментария медрои, меҷиқи нависондани комментария дар. Скопировать карданта ставид мекунӣ дар комментария. Чӣ хеле комментария менависӣ хеле. Агар ту мумкин ки монда боши, мебинӣ ки нестай, ира YouTube маҳкам мекуна худаш. YouTube ссилка канали хитамони мисол дамода будрои дама подписатсия кунем, YouTube ура спам мекуна. Мумкин нест ай кор. Ира бояд соҳиби канал адобрит куна, агар ба пайдо мешавад. Мисолна ссилкаи 1xbet чизо мисолна дар реклама дар видеои мо мондаги у ҳастай. Барои ки ира ма худам медорам бо разрешит мекунам. А так изначально вақти мемони YouTube ура спам мекуна, намеброяд аҷо. Акаҷон ҳамин канали машама. Ака ду маротиба менависум та чида ҷавоб наметиҳед. ҳамин қодама ҷавоб додистам, дастам дар комментария хеле ҷавоб надодам. Хай мумкин дар у видео нарасида, у видео дароз буд. Ма дар инҷа бародаро шуморо налицо намешиносам ки ягон тайтира ма бугум иш хуба иш гандай беиша ҷавобтум беиша ҷавоб натам. Хай у видео да нашид, ина дар ин видео дар ин ҷои нами комментария агар ягон савол мебуд, уже ма ира мехондум медидим ша. Дунё гузарон. Салом ака, як савол надоруму не ки як хоҳиш дорум. Ака шумо дар видео қисми 3 агар бурорин камтарак реклама мекарден, барои ман 98% видеоҳома хидм мекунам. Ака бо забони англисӣ кардагим. ҷавобтона жду ака. Видео мекуне, реклама мекунем, реклама сумакияй, агар хоҳишит боша. Инҷа данёи ма мебуроя бинавис. Бардод ҳаминҷа видео ба поён мераса. Муваффақият ба ҳама блогерои новичок ва хайр то видеоҳои оянда.